просто пустые управления. Ничего интересного, пустые волшебные. Нет. Ему интересно. Такое херня висит. Вот этот крупные семечки, другой арбуз тоже. Рисуем и красим. Салам алейкум, братан. Что арбуза нет вообще никак. А зубы у меня начинаются болеть, блин. Вот туда. Что начинай бы? Зубы. Холодно. Зубы? Он не холодный. Не знаю. Ну, не знаю, что-то вредит мне. Салом, ака, якум, даром. Молодец, ва алейкум салом, шума де бардуре азиз. Салом, устоди азиз. Сози саламатит хубай, кор бурака хубай. Так. Чи хол доред бародар. Дақиқа пеш буд кор бумонадем. Нава ки эфир сар додем. Переводи. Коля чапает, там вообще не слышно. Не, в этой, вот когда я в эфир выхожу, голос очень хорошо слышно. Ну, бывает, что там плохо показывает лицо. Ну, так Это Коля из-за- чапает громче, чем ты говоришь. Мгм. Давай. Казанчи, Волдары. Чего ты так отклоняешься? А что ты вода Шеринар, подмажешь? Конечно. Габдурим. О, Габдурим, Шеринар. Кани ягон видео Шеринари, тапарту биним, кани чхил Шеринари. Что там убирает? Давай. Вася. Кальдебельная речка. Что ты мне запихаешь, как будто я тут наел, блин, сколько арбузов. Ну, бы. Вчера ты не заметил, когда мы сидели, ты сказал, что арбуз тебе резать. Ирина Михайловна арбуз вырезала там. Короче, я стою, но с Ириной Михайловной разговариваю, все смотрю, нету арбуза. Потом напоследок Ирина Михайловна вырезала, я покушал. Ну, вкусный, вот. Но зубы у меня начали болеть. Ну, дыра, надо потом пломбировать их. Мгм. У меня начали болеть зубы, и я, короче, шел к стоматологу. Он ковырялся, но нервы убрал. Он должен мне пломбировать. И как у меня легче стало, я, короче, к нему не пошел. А так, блин, он сказал, что 2000 рублей берет, и все. За 2 зубы. Так у тебя же потом не будет зубов, тебе нечем будет жевать. У меня вот зуб- это 2 зубы. Ну, они у тебя потом вывалят, и ты будешь ходить как этот. Фе-фе-фе, без зубов, как дед старый. А у них там так принято. Один зуб вот так останется впереди, и всё. Да. صحبت قزق راسته سر بله استودی عزیز سازی تینجی استودی عزیز سلام علیکم так ассаламу алейкум ва алейкум салом меҳроби хастасадо зинда бошед дӯст он бошад ки гирад дасти дӯст дар парешонҳоливу дармондагӣ бале бародари азиз стихи пишут мне ещё. Дамы. Ну, и дамы есть, но я их как сестра уважаю их всех. Ну, ты же меня знаешь. Сестра. Все у меня сестры, матери, короче, все заходят в мой эфир. Так, короче, хамма каса хушомадам. Вале зинда бошед, бардори азиз.
мо дар сари стол қитсои хонам шиштагием. А что девки не хотят? Маша, да? Маша отнесла. Лиза. Ёб, шукри худо хубем. Шумо чӣ ҳол доред? Ну не хочет, я что буду заставлять? Почему? Ой. Дай нож. раҳмат, шукри худо. Так, шери нар кани нависондагӣ ки шери нарро ма гап дорем. Кани ягон видеои шери нарита пато бинем када. Я не виноват, что ты пишешь. Так, казан хоҳиши шуморо рад накарда дар эфиртон иштирок кардам. Так, оли казан теже неста, ози ман хабар шумо метавем ки ман эфир омадам, ози неста соҳиби канал. Ози ман расонам ки мо дар эфирем. Переводите. Акаина ба ҷои апам ҳама ба каналашон лайк монданд. Зинда бошед. Казан ина омад ко. Шаб бахайр. Зинда бошем, хуш омадед. бо намехонӣ сарат дамтара? Не, намехонам ҳокимҷон. хуш бошед ҳама каса. Зинда бошед. ва алайкум салом. Хуш омадӣ. Апаи Басир 91. Шумо нағз хуб. худо хуш омадед. Хуш омадед. Зинда бошед. ман гумон кардам шумо ле наомадед, нав имотонда нависондум ки ман эфири шумо даром. биёен ки хулоса аллакай Бывает. созен бен. Ну, покажи. Ничего не переводишь. созен хубе беғаз дар гӯҷаи ман мегам. Так, Такие разные? Одна повторка только. а нефти минате блеск дают? Одна. Вот Вот, типа фосфорные такие, да? Одна. одна вот светится и все. А, Чудо прикольное. Он редкий. А еще какой ряд? Данон, там еще А за это? Микки Маус. Микки Маус. Мама сегодня принесла. И машинка. Машинка, Слушай, Микки Маус так. и чудо. Машинка тоже. соҳибхонашон мегӯй Потом еще завтра Ну, да, вот давай. этого зеленого на... нагира. Они уже слышали то, что ты чамкаешь. Скажи мне, там хрюшка. Она вот рядом. Так он прямо микрофоном. Арбуз я кушаю. В эфире. Вот кусочек. Спасибо. И что там пишут? Что за чушка там? Не, нормально все. Они плохие слова не пишут. Не?
Казан барои дастгирӣ омадем. Как они Зинда тебя бошед. все видят, это их нет, да? Я только их Читаешь. аккаунт вижу, то, что они пишут, но на их имена, да. Фотографии Они вижу. тебя все видят. Они меня все видят, да. Это твой, что ли? Не, сейчас я не на своем канале. Я на другом канале. Почему? Ты на этот канал не подписан. А почему там на другом канале, знаешь? Олимпийска. Что такая жмотина? Дай кусочек карбуза. Я понял, что ты серединку. Ты серединку, дай мне другой. Подожди. Все вас привет передают. Кто? Мои друзья. Им тоже. Привет огромный. Ama Ой, iş как vuran тяпнул salon всего. güftesi. Чего вообще? Валерий матч бежал. Выломал сетку в загоне. Ничего нету? 3 дня. Ты говоришь, с утра этот магазин пойдешь, ты с утра мне буди, чтобы я начал работать, а потом ты в магазин идешь. Ну да, ты Хорошо. слышишь, как мы будем собираться. Не, вообще мне Ну, будите, дома. чтобы я в 10 не стал, начал работать. Ну, мы, думаешь, раньше встали? Магазин с 10 работает. Зинда боши бардори азиз, хуш омаде ҳама каса. Бахшиши сообщениятонро нахондам. ҳоло иншоалло навиштан гирем мехонам сообщениятонро. Так. Шудам Казан. Так, Басир айханда сиш дид ки як ман хондан додум одум айханда сиш. Не, нахонед, мо одат кардем. Конечно, одат мекунем. Куда ти денешься, гузиёбо? Шер дуда рахмат. Ничего ты сделал, взял середину, всё вырезал. Что такое надо? Тебя учусь. Вообще бессовестный. Гуфтум хазента Убирай. бигин обуна шава. Так, салом алайкум мардуми мусалмон. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Садои форам хуш омадед бардори азиз. Имрӯз раис наомадай чӣ? Раис шашлик пухтеса, якҷума биёя. Так. Имрӯз раис наомадай чӣ? Так, даршиш. Казан аз теҷаи ман дар эфири шумо дом занг зада ки Что, читать не умеешь, что ли? умею, они много пишут. Аккаунтои Я не пишу по-турецки. ҳалол блогерора дорем иншоалло. Так. охир канали апа дастгирӣ омадам. Зинда бошӣ Басир 91. Фором салом ва алайкум салом. Садои фором хуш омадед додарҷонам. Так, алайкум салом. Так. Некдилон хуш омадед бардори азиз. Алайкум салом. Раҳмат апаҷон. В школе плохо учился. Да, в школе я плохо учился. На русском пиши, на русском хорошо вообще читаю. Это тебе пишут? Коля плохо учился? Да. Не, когда ты мне говоришь, что ты читать не умеешь, они уже слышали, Коля. У меня же микрофон громко. Абу Абдулло, салам алейкум. Хуш омадед ва алайкум. Закроешь?
зинда бошед бардорои азиз, ҳама каса хуш омадем, ҳама каса саломат бошед дӯстои азиз. Так, бахшиш бардоро ман ами лампочкаи гиром мешкунам ки вақти тоби ки бада. Так, бахшиш бардорои азиз, лампочкаро гиром кардам. Ви накуни ман кухни даҳум, ҳаминҷои хобам ҳаминҷа ку, ҳаминҷа кор мекунам. Ҳаминҷоро ҳамара канда пахтагим, ҳама шайсар ремон кардесем майда. Чӣ гапа? Ҳеҷ гап неста. Соҳибои хонам овқотшонро хӯрданд, шикамакҳошон сер шуда растанд. Ҳама каса созем дӯстони азиз, саломатитон хуб? Спокойно чидам хабар. шуморам авқоти ҳамиё мехӯрен бомазза ҳаяка. Анаку нигоҳ кунед ки Басир 91 хӯрок мепазанд. Иншоалло хӯрокҳои мурғӣ, гӯшт гирифтагием, гӯшти ҳалолай магазин авқот тайёр мекунанд. Аки ино редка ҳамаи гӯшти хуб мехӯранд. Ай хеле гӯшти гов, гӯшти мурғ ҳам хеле хӯрокҳо мехӯранд. Хеле редка ягон праздникшон шава гӯшти хуб мегиранд. Чӣ мекунанд? Мисол мехӯранд. Ай хел медонанд ки ман намехӯрам, мисол чизои ҳарома, ҳамаи гӯшти хубу чие ки мумкин нест, мисол арақу пивои хеле чизоро медонанд ки ман намехӯрам, прилагат намекунанд. Хучон хӯранд, хучон отдельно мешинанд, тайёр мекунанд, мехӯранд. Мисол инам хеле. Ман 4 сол шуд қатъи одамо кор мекунам. Кор бораи ҳаминаро мекунем. 4 сол шуд, алҳамдулиллоҳ. Ягон бор гӯем, ҳамаи чизи ҳаром аку хӯрондагӣ нестиянд. Мисол медонанд ки чӣ мехӯрам ё ки чӣ намехӯрам. Мақсад хафа нашавед. Не, ин ҷои хафагӣ нест. Ин саволи хуб буд, саволи ҷолиб буда. Чӯба хафа намешем? Бисёр саволи хуб буд. Ин меша дар лубои одам бояд ин савола тее ки мисол мабодо мисол чӣ кунам, мисол ягон чизи ҳаром хӯра. Хай мехӯрдагиш мехӯра, бовар кунед, мехӯрдагиш мехӯра. ранги як вақтҳо короче ҳамаи солҳои нав Россия омадагӣ будам. Ба хулоса як ҷода кор рафтем. Вақте ки мисол колбаса гирифтан, рафтан колбаса харидан барои обед карданмон. Баъд ман гирифтам составша хондум ва як мардаки калон буд. Ҳамун гӯем як ҷоя кор мекардем, як мардаки калон. Мана хес ҷанг кард ки дар вақти хӯрдан ну да. Там как тебе подключать? Подключать? Сейчас подключим. Бардора азиз, я 10 дақиқа ман вайфай соҳиби хонаро киштагим, авая туғрӣ кунам, мебиём бо суҳбат мекунем. Сейчас подключим коля. А вот эту розетку можно достать?
Yes, good. Şimdi gel. Что там, кто? Не работает, что ли? Грузится. Assalomu alaykum bardo'rlar aziz. Tak, baxshi ziyod. Tak. Giren hozi admi miye. Apay basir i du donai vi monden kida merasa. Zinda bushen. Lola Halimazoda. Va alaykum salom apajon. Ta giren. Xuren. Izo nakashen. Тагохи смайли ки бисёр зарар дора ба навбат гирем. Ҳеҷ гап надора. Барои шумо мумкин аст. Ай смайлика силкае ки мемонӣ местаку далел намекунӣ, ана ӯ силка бисёр залал дорад. Охи смайлики бисёр зарар дорад, ба навбат нависем. Так дальше. Лолаи хандараси чизои муфид. Ҳозир ай маърака омадӣ бо гуруснаи казон тешида. Так. Не як кас мехӯрад, як каси дигар нигоҳ мекунад. Иқа хуб нест. Чизои муфид гап додӣ ки. Не? Колям. Вот там, где два рядом с друг другом, их надо...
уже работа. بخشش بردارم وای فای سوز کرده استیم هیچ نشسته. Пай Басир ягон так муфид охои хонаи дурай ватанда одаморо фанд кардӣ ку ҳоли бишинен ош тайёр шудааст бо иҷа сероӣ надорӣ. Так казан нишонда расидай Пай Басир ягон авқоти сабукак нест. И ширинӣ пеш ай хоб. Так дарси Басир ханда расида охир десерт хӯрдан лозим. Хӯрок бегаҳ буд ку. Так чизаи муфид охир хонаи апаи Оишада авқоти рӯғанӣ зада будем. Дер ҳал кардем авқоти дигара медидем намефурид. Бале Апай Басир тарбуз вақтш рафтагия. Тарбуз вақтш рафтагия бо касал нашем. Рост мегӣ, ман ҳамин дирӯз тарбуз хӯрдум, касал ӯсеста ҳамин дандонамо шави дуроз даргирифт. Қутияму чалам кард, соҳиби хонаам тарбуз хӯрдеста буд, гуфт мехӯрӣ? Ман гуфтам не. Дина як тарбуза худаш тоқа соҳиби хонаам хӯрдад. Як тарбузи ҳамин қадар калона худаш тоқа хӯрдак, мо ҳайрон шудем. Ҳо ана Апай Басир будай ку ҳастаю пеши меҳмонон мебуронем. Так Очай Басирҷон ба ҳамин дударма муфида як гардови рӯғанӣ тайёр кун. Так нав тарбуз хӯрдум, фикр кардум ки камтар вақтш рафтагия. Ҳо аллакай уже вақт ҳамин хунук ки шуд, ина дониста гирӣ ки вақти тарбузхӯрӣ аллакай рафтагия. Барои ҳамин дандонада бисёр залал мекунад. Баъд ҳам мумкин ки одама шикамдард кунад. Ҳамин дир ду рӯз пеш соҳибаи хонаи ман ҳамин ҳардуш зану шӯ гӯем тарбуза хӯрдан, шикамрав шудан бечораҳо. Ду рӯз дору хӯрдан бо тарбуз харидан оварам буд, ина бега ҳамин шикамдардам буд. Тарбузам чаламида, гӯи бегарам чаламида, сай намедонам ки и бега чӣ кор мекунад. Апай Басир рост мегӯяд, и гапшонам баҳонаи ғарибии тарбузӣ. Басирирам надидам. Так муфида хандар ки Басирам аз як муфид гуфта хандар расида. Апай Басир кадом тараф ден бисёр буд ку имсол тарбуз? Бале тарбузи имсол бисёр буд, ва ҳам имсол барвақт омад.
ёхи бисёр химия мезананд. Ҳами Россияда бовар кунед, агар ҳами ягон полеаш наравӣ дайров накунӣ, хеле бисёрша химия мезананд, уколшон мекунанд ки дара вайрон нашаванд. Ягон поле дайров кунӣ, ҳами қадои раҳ мисол хари, мисол раҳои чиз трассаҳои калон, ҷое ки мисол трассаҳои дални меран, мисол ҳам трассаҳода хари ягон тарбузи вод ба қаб мекунӣ, хеле мебиёранд рене ки чӣ ёда ҳамаш укол задагианд. Москва ҳаста ёхи маззаш ранги худ монест. Бале, вай худ монда, охи бача худ монда дига, худ монда пагодамон мисол қоқакия яхе сухои пагодай дар ӯ биёбоно хушрӯ мешаванд тарбузо. Даиҷа чӣ? Даиҷарам хушрӯ мешаву некин охи ҳамун уколи ҳамун химикати исқотиро мезананд, дигар маззаш мепара мера, я ду рӯз се рӯз места маззаш мепара мера. Хуш бошед, зинда бошед. Хай ина агане тарбуз кам хӯрда бошен имсолада апаи басир ина марҳамат кунен алам. Муфид гуфта хандаро сида васид. Зинда бошед дӯстои азиз, зинда бошед. Худо аку ҳокимҷон омад, шумо хондан гиред. Аку ҳокимҷон омад, ман хондана бас мекунам бародари азиз, бо хафа нашавед. ҳардуш як гап мегӯям, ман чӣ нависам нанависам, ҳардуш як гап. Басир хӯрдам вохи маззаш нест тарбузорам. Бале. Так, ҳокимҷон навиштан мехоҳам, акаи ҳунар чӣ хел маззаи ку тарбузои ҳамуҷорам. Тарбузои Тоҷикистон бовар кунед тамоман дигара. Ҳам тарбузашу, ҳам харбузаш. Бовар кунед бародари азиз. Ба ёд дигар мазза лаззати ӯ тарбузои худмон тамоман дигара. Ҳами ина тасаввур кунед, ай ангурш сар кунед, ангури ина мисол Тоҷикистони худмон ай ангур сар кунед, ангурш чӣ хел ширин ай. Ангур ширин ай, мисол ҳами ҳамаи ҳами сухафрукти ҳами чизо ҳама ҳами тарафи худмон мебиёяд дига. И тарафу ай дига якҷо мебиёяд. Акаи ҳунар ва табиатай ки шумо я маърифӣ чихеле боҷа мара бихон. Акаи ҳунар ва табиат шумо ки я муаррифӣ карди хута ай куҷои чӣ кораи чӣ мековӣ ай пушти экран гап задистӣ. Ман ном Шодибек ай ки боҷа мара бихон нависондай. Номи ман Шодибек ай. Тахаллусам бо мегӯям ки банка ай. Фаҳмидӣ бародари азиз? Аз шаҳри Ваҳдатам. Дар шаҳри Краснодар кор мекунам. Бо чӣ гап бизанам? Образованием ҳам устова, ҳам медура. Бо чӣ гап бизанам? Кани боҷа гап зан. Инам хеле дӯстои азиз. Ҳамиҷарам ҳами шав як тарбуз хӯрдем, ҳамуқа ширин буд, мегӯй шакар дошта бошад. Редкаш меғалта, рост мегӯй. Мо дирӯз хӯрда будем тарбуз. Як камтарак манам хӯрда будам тарбуз. Дирӯз ширин буд. Як камтар мегӯем лаззати тарбуза фаҳмидем ки чӣ хел ширин ай мисол. Порсол хушрӯ буд тарбуз. Тарбуз порсол хушрӯ буда ку аввали сезони аввалиш хушрӯ набуд, дуюм палетиш хушрӯ буда тарбуза. Порсол. Дуюм палетиш хушрӯ буд.
баъд сеюм парид шӯҷа худаш сар кард хича хӯрданай хеле дарунаш ришта меша ку. Баъд последнишам хеле шида ришта меовардан мехаридем мо, ришта буд фақат. Таҳа бо чапоти хӯрактан меган. Бале, хая ки иш чи нава иш навша гуфтан чи неста. Чи ба банка? Аман майдакин дада дарин банка сараки зада рис карагин бараям қа. Тел иста як кӯдакора додувой кунам хоб равам бо миём. Гап неста васӣ намад, як гап нест. бале чапоти хӯракам мегӯям, ҳамаи чи хӯракам мегӯям. дӯстони азиз, зинда бошем. ман нафаҳмидам шумо чӣ басир мегӯям. бухон қақа. бале қанд набудак, шоколад будак. хуш омадед ҳамакаса дӯстои азиз. нафаҳмам. ё аллоҳи меҳрубон. агар дарде кунад ҷонам, фақат модар месӯзад. агар дарде кунад ҷонам, фақат модар месӯзад. агар хоре халад поям, фақат модар месӯзад. зинда бошед модарои азиз. душанбе, Таҷикистон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. мардуми ғариб. ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. душанбе, Таҷикистон. хуш омадед. лола ҳалимазода раҳмат. барои чӣ раҳмат нависондед лола? душанбе хуш омадӣ. барои модарои азиз зинда бошед. модарои азиз саломат бошед. худо баъди эфир худохоҳ ман навор тайёр мекунам барои як модара кӯмак карданай. иншоаллоҳ навор тайёр мекунам, мепартонтона ба каналтон партоен. бародарои азиз, агар ба хотир дошта бошед, ман дар як эфир қатъи як модар ҳамсӯҳбат шуда будам. намедонам кадом апамон буд. ҳамҷа як апамон силкаи канали авая монда буд. номери телефонша ман дароӣ карда будам, ҷа эфирда пахшда буд. ҳамон модара кӯмак карданд дар курай. ман навора уже монтаж мекунам, тайёр мекунам иншоаллоҳ. дар канали казан тж парто иншоаллоҳу. агар ягон мисол ихелам гӯя мешавад каналҳои дугонаотон дар партоянд, бисёр хуб мешавад модари азиза наворша паҳн кунем. ман мисол метавонам ду намуд се намуд мисол навор монтаж кунам партон ба чанд мисол чанд намуд монтаж қатъи каналатон да партоен. бисёр хуб мешавад ки кӯмак кунем модари азиза. бисёр хуб мешавад.
муфид овод бошӣ. Душанбе раҳмат. Так мегӯм дигар намонам. Чӣ мешавад? Чӣ намонем ки худо? Ташаккур. Так чизои муфид нависонда ки тани одами шариф аст ба ҷони тани одамӣ шариф аст ба ҷони одамият. На ҳамин либоси зебо нишони одамият. Агар одамӣ ба чашм аст, даҳону гӯшу бинӣ, чӣ миёни нақши девору миёни одамият. Зинда бошӣ чизои муфид. Саломат бошӣ, сарбаланд бошӣ ҳамеша. Бисёр шеъри хуб нависондем. Ин шеърра шунидагӣ бидем, медонистем, бо фаромӯш кардем. Мегӯм оста видеоҳои ғарзи хӯрокара уд кунам. Аку видеоҳо чӣ хел фаҳмонам шуморо ман? Вақте ки мисол ягон видеои кӯмак мешаванд, бисёр хубе ки мо дастгирӣ кунем. Аки видеода чӣ хел фаҳмонам шуморо ман? Ин зависит хитон мекунад. Мисол тонем каналотонро партоем, натонем мисол зависит аз шумо мекунад. Лекин агар дастгирӣ кунем мисол бисёр хуб мешавад, барое ки унҷода фақат агар гумонтон мисол барои гапшнав шудан бошад, унҷода фақат картаи мисол ҳамо нафаре ки гӯем кӯмак хостагия картаи ҳаваяй, рақамҳои картаи худшонанд. Ягон рақами картаи ягон каси дигар нестай. Барои ҳамин мисол кӯмак кунем бисёр хуб мешавад. бале. бале ба сирри 91. Бале. Чӣ ба Апаи Дилия дар эфир иштирок намекунад? Так дар роҳи зиндагонӣ оҳиста рав, пайваста рав. Дар роҳи зиндагонӣ оҳиста рав, пайваста рав. Рав бишкан, пайваста рав. Бишкан ҳазорон садди роҳ, аммо дили нашкаста рав. Бале, зинда бошед чизои муфид. Бале, бисёр дуруст қайд кардем. Бисёр шеъри хуб. Баҳот панд, зинда бошӣ. Маззаш нашид ховай Дилия. Казан ҳамиҷаён. Очаи Басирҷон, ман духтари ҳунара келин мекунам иншоаллоҳ. Меша ин хеле маврудие меша ки худо ҳамо наворое ки мегем мисол барои кӯмака мепартоем, мисол поделиться мекунем, мепартоем каналтонда. Ина меша ин хеле ҳам кунем ки мисол дар канал партофтӣ, вақте ки мо мегем ки збор маҳкам, шумо бояд метавонед посилка маҳкамш кунем. Ҳамон наворе ки мисол барои кӯмак партагем, посилка маҳкамш мекунем, тамом. Посилка маҳкам кардани вай мисол ягон ҷои қиндӣ надорад. Так. Омин.
Вастудиён дидам, хушомадӣ. Хушомадӣ кардам. Надидем чӣ боз як бори дигар хушомадӣ. Фаҳмо барои ҳамин қадоем. Иншааллоҳ мешавамаш. Не дидум казан фикр накунӣ ки биромадум. Васток хушомадӣ, бахшиш хушомадӣ нагуфтем то на. Не ки ман шуморо дидиму ман гуфтам барвақт омадагиен айрангиш бо хушомадӣ накардам то на шумо навалакай дуромада будем. Охи ман посилка маҳкам карда наметавонам. Охи ман каналтона дорум ки ман худам маҳкам мекунам. Вақте ки ҳамун бор ки маҳкам ки шуд, мисол шумо зависта ихтон мекунад. Агар мисол гӯем ки ҳо мепартоем, мо наворро тайёр мекунем, мепартоем. Навори гӯем беавтор мешавад. Ман худам мисол тайёр мекунам, дар навори канали худам дар дигар хел тайёр мекунам, мепартоям. Дар канали дигар мисол дигар хел тайёр мекунам, мепартоям. Агар мисол гӯӣ ки ҳо мепартоям, мисол ман тайёр кунам партоям, барое ки фақат ман тайёр кардагиму фақат гӯем якҷоя кардан дар кораашона. Се пора ҳай мисол ҳамин се пораро якҷоя кардан дар кора. Барои ҳамин хеле навори яклих нест, ҳавои навори яклих кардан дар кора. Майлаш. Так. Баъд посилка маҳкам карданашам ман худам мефаҳмам дар худо. Вақте ки гӯш кун худо посилка инам видеое ки ина мисол ҳамин эфирорам оли ҳамин эфирое ки ман мекунам, ина мисол канали шумо даку. Хулоса шумо видео партофтанӣ мешавед. Ина имрӯз видео партофтану ман эфир кардама. Ман эфир кардам, баъди эфир худо хоҳа мисол медурам посилка чиро маҳкам мекунам, эфира. Ҳамун эфира посилка маҳкам мекунам. Посилка маҳкам мекунам ки видеоат просмотр гирад. Видеоата ба ҳеҷ ки тамошо намекунад. Вақте ки мисол шумо ирӯз видео партои ман сразу эфир кардам, баъди видеои партагӣ шумо бо эфир сохранӣ мешавад, эфир мебурояд. Барои ҳамин посилка маҳкамаш мекунем ки видео просмотр гирад. Так, ҳама каса нағз ҳастен. Зинда бошен. Ошхона бо бисмиллоҳ. Хушомаден. Ошхона бо бисмиллоҳ. Хушомаден. Так, Лола. Модари тоҷик обуна шудам. Так, бия ҳамин Лола да кликем. Чӣ гуфтем худо? Лола да ман кликем ки силкаи каналаш ҳамона. Ошхона дам худо хоҳа клик метем. Алҳамдулиллоҳ хуб ҳастем мо. Шумо чӣ хелен созен, тенҷен ҳаматон? Саломатиятон хубай? Хуш бошен, саломат бошен. Модари тоҷик мешавам, баъд шавен омадан. Так. Зинда бошен модарои азиз, зинда бошен ҳама каса. Ошхона салом, хуш омаден да ватан. Соат чанд хоб неми шумо? Ватан дар акози бо вақти Москва соат 2 соат фарқ дорад. 10:40, 10:48, 11:12, 12:48 дар соат. Дар ватан соат 12:48 ба вақти Москва агар ҳисоб кунем, унҷа ба 12:48 2 соат фарқият дорад. Бале. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстонам, бахшиш силкаҳотон даромада наметавонам. Силкаи ма дароин коммент монен.
ма обуна мешавам. Бале, модари тоҷик иншаалло. Так, бес кани ман ами дунум ами каналҳои шуморо бинум чӣ хеле канал дорем, кани манам дастгиритон кунам. соати Тоҷикистон ба соати шаҳри мо яканд. Бале, агар шумо дар шаҳри Челябинск бошед, ба фикрам Челябинскда ё ки дар куҷоен? Тарафҳои Челябинск ки як ай ба Тоҷикистон. Восток салом. Апа шумо кадом шаҳр ба? Ма ҳамин хел мекунам. Модари тоҷик обуна шудам. Так, хай кани модари тоҷика ба канали Ҳунар ва табиат сикаи каналшон дар мондаги. Ана модари тоҷик сикаи каналтон дар омадем. Сикаи видео мондаги модари тоҷик. Ман ҳей солои Николай шуморо подписаться карагидам. Барвақт подписаться карагидам. Некем 259 подписчик дорем. Шумо нав каналтонро кушодагием. ҳатто ман навортонам тамошо кардагием. Як рӯз ба фикрам эфирда буд. Оилавӣ дар олмон. Хуш бошӣ хоҳарҷони қандум. Админка пахтақандум. Раҳмат барои меҳмондориятон. Миннатдорам. Салому алайкум модари азиз, оилавӣ дар олмон. Хуш омадед модари азиз, зинда бошӣ. Миннатдорем ки дар эфири Казан ТЖ ташриф оварем. Миннатдорем ҳаматон дӯстони азиз. 4 нафари эфирда саломат бошен. Аллакай 16 лайк зер кардем. Миннатдорем бисёр. Ай ҳама шаҳри зури Россияда Екатеринбург. шаҳри зур Екатеринбург. шаҳри зур мегӯянд, ами шаҳри зур боша. Агар ами шаҳри зур мегуфтагӣ, унҷа милисаҳош созанд. Ам шаҳри зур мумкин милисаҳош созанд, милисаҳош хеле худозада нестанд сохти милисаҳои иҷа. Милисаҳои ин шаҳри иҷаро мебинӣ Краснодар ва худо занашон ҳамахе хуни мардуми муҳоҷира мемаканд. Бовар кунед, ҳамақе мараз милисанд ки Аллоҳ нигаҳбон. Саломат бошен ҳамада. хобҳои хуш. Шеф омад, дигар имкон нест дастгирӣ кунем. Бале, зинда боше Басир 91, зинда боше, саломат бошен. Раҳмати калон ки дар эфир ташриф оварем. Миннатдорем бисёр. Худованд нигаҳбонтон бошад. Бардорои азиз, 3 минут пас эфира қатъ мекунем. Бардорои азиз, нафарои нав омадагӣ 4 нафарем. Иншоалло як дуои хайртон метиҳем ҳаматон даву ба худо хоҳа эфира қатъ мекунем. Худованд ҳаматон бардорои азиз дар кадом гӯшаи дунё ҳастен, худованд якум умри дарозтон тияву ризқи фарозтон тияву аҳли тавфиқтон кунаву аҳли муъминтон кунаву ҳар ҷо сафар мекунед, худованд сафари бехатар тия ҳаматон даву сафари сафедтон тияву соғ омаден саломат ба хонаҳотон, ба пеши падару модаратон, ба пеши фарзандакотон иншоаллоҳ баргарден. Нафарое ки беморанд, худованд бемориҳошонро шифои комилу оҷиз ато фармоя. Нафарое ки бефарзанданд, худованд фарзанди солиҳ, солиҳа насибшон дораву нафарое ки мушкилӣ доранд, худованд ҳама мушкилиҳошонро
осон гардонаву ба роҳи ҳақ, ба роҳи ҳалол мушкилиёшона пасисар гардонаву худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ. худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ, ки ту қодиртарини қодирони дар нигаҳбонӣ. нигоҳи раҳматат ё раб ба сӯи ин ҷамоат кун, нигоҳи раҳматат ё раб ба сӯи ин ҷамоат кун, ки ҳар вақте ту хоҳӣ ин ҷамоатро шафоат кун. аллоҳумма ғфир ли ва ли волидай ва ли устози ва ли ҷамиъи лмуъминина вал муъминот вал муслимина вал муслимот алаҳяи минҳум вал амвот иннака муҷибу даъвот рафиъу дараҷот ва мунзилу баракот я қозил ҳоҷот бирахматика я арҳамар роҳимин. худо ҳаматонро нигаҳбон боша. бародарои азиз, модарои азиз, хоҳарои азиз, худованд ҳаматонро нигаҳбон боша. худованд ҳаматонро коротонро бобарор гардонаву ба сари баланд ба ватан баргарден. дӯстони азиз, раҳмат шумоям. зинда бошен, зинда бошен. инам 1 соати туғури шава эфира қатъ мекунем. дӯстои азиз, ҳама каса хуш омаден. ман аз ҳаматон миннатдорам. зинда бошен дӯстонам. гап нестай, саломат бошен. раҳмат калан теҷе. так, барои чи ҳамин вақте ки мо эфира қатъ карда мешавем, дӯстои азиз, одам бисёр мешавад эфирда. ҳамин дирӯзам эфира қатъ карда нишудем, 1 буро 8 нафар 10 нафар шуданд. зинда бошен, обуна шавен. так, намешавад. майлиш 1 соати туғурӣ шуд эфира. дӯстои азиз, нағз монен. худованд ҳаматон нигаҳбон бошаву боз иншоалло худо хоста бошад ба канали ҳунар ва табиат иншоалло бо эфир мебураем. бо суҳбата дар он ҷо давом медиҳем. барои ҳамин ай охириш сар кун. хай бест. барои ҳамин ай охириш сар кун. ай охири эфир бо давом кем эфира. ба ҳар ҳол охир ман дар ду канал бием мо эфир мекунем иншоалло. барои ҳамин бо барои ӯ эфирам вақт ҷудо кардан дар корай. бисёр хуб меша ки бо дар канали худмонам эфир кунем, бо хуб меша. барои ҳамин зиндаву саломат бошед дӯстои азиз. бо хафа нашавен ай мо. саломату сарбаланд бошед дӯстои азиз. худоҳофиз.